блогерой тоҷик Акай Ғолиб Барон Теҷаке Абдурозиқ. Короче, салом алейкум, маем админи таҷвойс. Гуфтум дусе мисра бихонум ба живои голос. Блогерои ҷавон ҳамашон бачаи учаман. Гилдухтарои фасонаш духтарои хуламан. Ҳамашона ҳурмат мекунам баробари бародар. Калонша ранги якау, майдаша ранги дуда. Ҳамашона дӯст медорум, ҳаматонда респект. Ҳама тоҷик якапае ба монанди хештег. Ин ҳаятиш Акай Усмон на примери холи. Видеош чоткие ба дараҷаи олӣ. Калон мешам ранги Акай Усмон блогер мешам. Баъд мегӯм ма да лайк монед, ма блогер. Апаи тара қати Акай не гап надорум. Ува блогеран ма бошум да эҷа сар мехорум. Тара сатр кадагарени духтари хишру шиде. Айғамои ишқи тарара нек ранги маҷнун шиде. Ҷоник реве Парвиз ТВ 18+. Ҳодиса ТВ ба хабарони 1 миллион шидай. Чиза оли ба фикрам бисёриё надидай. Акаҷон муборак шава 1 миллион подписчик. Худоя миллиард бишава. Акаҷоном Ғолиб доим сарбаланд бошӣ. Соябони падару модару бошӣ. Адарони ватан берунаи ватан пастаяни бошӣ сарбаланд. имрӯзо дар теҷаке бисёр шидестай блогер. Агар не 100 дона подписчик доранда профил. Хохуяй пешравияй бачаи мардак меҳнат дорад. Ай блогерои тоҷик ҳамашон миннат дорад. Яташ Акай Мирвайсай донишҷӯи Ҳиндустонай. Уже қариб 1 моҳ мешавад ки дар Тоҷикистонай. Сағира пишидане ки то ҳозира зан надорад. Духтараки ёшне кампираки сумдораш мефурад. Гап то надорум Акай Саиди Синов Юсуф 100,000 зиёд подписчик дорен чӣ тон мефурад? Дар байни блогерои урус бо шумо дигаем. Урус кун шаба дирона чени шумо намеброяд. Акай Сорбон гапота ҳайф накида шағоло. Шағол мағзи сар надорад, дар сараш намедирояд. Азиквинес красавчикай, неки ачкарикай. Ко мебина намега блогерай батаникай. Афанди Вайн Марс Теҷаке Ҳоҷи Иброҳим бачаи Туғоим. Я уважаю вам занҷабил беро. Приколои мошни you are my bro. Я как всегда фақат мемонам лайк на всех твои видео. Акай Фаридун гап нестай терекода. Роҳӣ мекунам репота ошиқода. Блогери зури бо ғайра репери. Сағирая чӣ механдонӣ? Вот это человек ном дорад Давудхан. Ба таврихи ду шогирди Шорухан. Хатсани шухай неки кӯдак фелай. Хонадии маш Аделай. Чоза бархиднитияги кефтеме. Акай ҷони ки сафар мефоратана мефоратама миём. Агар ки наём бумсиё. Короче, родноё трека ягон мисраш дазинестай эҷодиёти худам овозои худам. Буги видеора любой сарои ки блогерои шинохтагита отметид ки дар комментария. бачаҳои ёш биёед дасти кунетон видеои ман ҳавиҷода бешавад. биёедтон ҳама каса шавед дасти кунетон. Тамом. Давай. Лайк чиқиртан қиян наркон. Эй, хап кадем эй. Некин ки ту шумо бачаҳои ёш тух буномаде.